ректори донишгоҳи давлатии ҳуқуқ бизнес ва сиёсии Тоҷикистон Шарифзода Муъмин Машокир гуфт, дар нақш аст барои донишҷӯён як хобгоҳи замонавӣ ва барои устодону кормандон як бинои нави истиқоматӣ сохта ба истифода дода мешавад. Барои анҷоми ин кор аллакай нақшаи махсус таҳризӣ шуда, дар назар аст дар наздиктарин фурсат сохтмони хобгоҳу бинои истиқоматӣ оғоз шавад. ба иттилои ректори донишгоҳ, ҳоло дар назди донишгоҳ як хобгоҳ мавҷуд аст, ки 300 нафар донишҷӯён дар он истиқомат мекунанд. Бинои нави истиқоматие ки сохта мешавад, 97 нафар омӯзгорон метавонанд бо хонаҳои истиқоматӣ таъмин гарданд. Ректори донишгоҳ Шарифзода Муъмин Машокир гуфт, қисми зиёди маблағ аз ҷониби донишгоҳ ва қисми дигаре аз он аз ҳисоби худи омӯзгорон мебошад. дар донишгоҳи давлатии ҳуқуқ бизнес ва сиёсии Тоҷикистон раванди корҳои ободонию бунёдкориро вусъат дод. Дар ҳошияи он ҳоло сохтмони бинои нави таълимӣ барои 700 нафар ҷой пурра ба охир расонида шуда, корҳо ҷиҳати сохтмони маҷлисгоҳ барои 800 нафар дар арафаи анҷомёбӣ қарор дорад. Ректори донишгоҳ ҳамзамон дар идомаи нишасти хабариаш аз дастоварди ҷомеаи меҳнатии донишгоҳ ёдовар гардида, зикр намуд, ки дар нимсоли аввали таҳсил донишҷӯён тавонистанд дар озмуну олимпиадаҳои гуногун иштирок намуда ба дастовардҳои назаррас ноил гарданд. Ректори донишгоҳ гуфт, дар асоси талаботи бозори меҳнат дар назар аст якчанд ихтисосро дар донишгоҳ ҷорӣ намоянд, ба монанди ихтисоси маркетинг дар комплекси агросаноатӣ, экологияи агросаноатӣ ва якчанд ихтисосҳои омӯзгорӣ ба монанди забони русӣ ва тарҷумонӣ, психология ва коргузорӣ ба нақша гирифта шудааст. Гузориши Шамсе Наврӯзов ва Субҳон Одилҷонов барои барномаи иттилоъоти имрӯз.